ассалому алайкум дӯстон, мардам, тамошобинони муҳтарам, хонахарои азиз. имрӯз 2-8-2026 сол нӯҳ хона аз душанбе ва як замини фурӯшии дигар ки 80,000 сомон арзиш дорад. бачаи азиз, ҳамон нафароне ки ай душанбе хонахарен, видео дӯстон, видео оддӣ нестай, яъне ки хонаҳои заминӣ ва квартираҳои фурӯшӣ аз дохили душанбе ма навораш мекунем. тамошо кунед кадомитон хонахарен аз душанбе ва нафароне ки хоҳиши фаҳмидани нархи навои хонаҳои душанбе дорен, пас навор баҳри шумо дӯстон. курс валюта дар рӯи экрани шумо аз банки эсқата. кадомитон хонаҳои фурӯшӣ, мошин, замин, аппарат, техника, компания, чизе ки барои реклама, барои фурӯш дорен, дар WhatsApp нависонен, омада ай пеш навораш мекунем ёки роҳӣ кунед суратоша, видеоша дар якчанд сайти реклама мекунем. бачаҳо, наворамо шурӯъ мекунем. бачакои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московская област кор мекунед, фаъолият мекунед, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан меравад. дӯстои азиза, бор ба киҷо меравад? прямо душанбе, ҳисор, шаҳринав, регар, ваҳдат, бохтар, бахш, хӯросон, ҷиликул, шаҳри туз, ёвон, норак, данғара, темурмалик, фархор, ҳамадонӣ, восе, кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон марамат ба дили пир ҳамин Саудо ТВ да бовар карден, Акай Нозим да ба дили пир бовар кунед. бачаи азиз, боротон роҳӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад. дӯстои азиз, ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги. бачаи азиз, силкаш дар ами таги комментара, ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ. дӯстон бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба аввалин замини фурӯшӣ равонкардагӣ. равон кардан замини фурӯшӣ дар Гулистон ва Қайруқум, Баҳористон 2 қарор дора ва сертификат дора. 6 сотиқ замин дар умум 80,000 сомон нарх. рақамҳои WhatsApp-и соҳибмулк дар рӯи экрани шумо. мега ки ба номи падар май дар наздикиш нав мактабу садиқ мекунанд. иншоалло ки пул ҷамъ карда истодаанд. об свет надорад дӯстон, танҳо 40 сантиметр, яъне ки 50-60% битони забораш рехтагӣ тайёр. дӯстони азиз, марамат 80,000 сомон, 6 сотиқ заминай. кадомитон да лозимай аз номи канали Саудо ТВ занг бизанед, боз боқимонда маълумотро бигирем. бачаҳо азиз, замин харода навора падилица кунед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, ма дар бораи ҳар як квартира маълумоти пирра мегум. просто рақамҳои дастишон рӯи экрани шумо гузошта мешавад. видеоро гӯш кунед, оиди хона маълумота мегиред. дӯстон, ҳанами квартирае ки мебинед, дукомната квартира дар этажи 4 масоҳати 61 метри квадратӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ, нава стройка, безремонт, коробка, душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни бозори Корвон, пеши бозорчаи Гравзавод. духонагаи 61 квадрата, 3 тиреза дора. маълумоти бештар бо телефон рақамҳои 1001 агар ки лозим боша бо занг бизанед бигиред. 385,000 сомон худо хоҳад бо муомила дорад. дӯстон, дӯстон мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. числаи 2-08. бачаҳо азиз, дуҳуҷрага квартира дар ошёнаи аввал, масоҳати 51 метри квадратӣ дар шаҳри Душанбе, дар Гипразем, дар маҳаллаи Чимтепа мега қарор дорад. дӯстони гиромӣ, духонагаи 51 квадрат, этажи якум, дом 3 этажа, хона бо ҳама шароитош 20 квадрат ҳавлӣ дора мега. дӯстон,
хона айгипразем 4 километр поёнтар маҳаллаи Чимтепа 435,000 сомонаи кадумида интересияи марамат боқимонда маълумотро бигиред дӯстон. ҳамин хеле хонаҳои арзон квадрати калон ай кадом тарафҳои Душанбе дар кортунай комментарий якнед навора стоп кунед лайк кунед дӯстон. ин канали Сауда ТВ канале ҳаст ки иншоалло ки дар хизмати мардум дӯстони гиромӣ. дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. яъне ки боз ҳастаи квартираи фурӯшӣ дуҳуҷрага квартира дар ошёнаи 18 масоати 72 квадрат метр дар ноҳияи Сино дӯстон. ноҳияи Сино. Сарнисор дар домаи Мастерок қарор дорад. сехонага яъне ки тирезаҳо тарафи роҳа нигоҳ мекунад. ремонти беҳтарин бо чизу чорааш лифт дорад. пеши таксиҳои регари ҳисори шаҳри наву поликлиника инфексиони балниса бача азиз 590,000 бо муомилаи рақамҳои 90 занг зада боқимонда маълумотро бигиред. дӯстон мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. боз ҳастаи квартираи фурӯшӣ дукомната квартира дар этажи дуюм масоати 67 квадрат. нарха бинем бачаҳо беҳад нархи зӯрайда. ҳамин хеле нархҳое ки мондест ҳамин хеле нархҳоро дӯстон ҳамин территорияи Душанбеда ёфтанаш фикр мекунем камтар мушкилтара кайда. ду этажа яъне ки дар этажи дуюм духонага доми се этажа тагуш гараж дора мега ҷои мошинмонӣ дора ҷош хубай 50 метр мактаб ва стадион дора 50 метр пас медпункт дора магазин 50 метрай ва бозор 700 метр бозори гипразема яъне ки дӯстон азиз райони Синоай хоб арзиши ами квартира дӯстон азиз 550,000 сомона иншоалло бо муомила мешавад. лозим боша занг бизанед худтон. ва дӯстон мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ай одамое ки ай Душанбе хонаи ҳавлигӣ агар дорӣ яъне ки ҳолати беҳтарини ҷои обод кофтесен чорхонага ҳая 2 сотиқ замин дора дар чортути боло ҳай дӯстон территорияи политехникум агар бидонед ҳамин тарафҳо дӯстони гиромӣ замини 1/10 қариб 2 сотиқ замин ҳуҷраҳои времянка яъне ки муваққатӣ дора ҳоҷатхона ҳаммом ошхона хоб нархаш 490,000 сомон бо муомила рақамҳои 66 ва 46 да боқимонда маълумотро бигиред. 1/10 яъне ки 2 сотиқ заминай 4 хона 490 та марамат дӯстон муроҷиат кунед худтон. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ ҳастае ки 5 хонага 2 сотиқ заминай дӯстони азиза ноҳияи Сино яъне ки райони Сино бачаи азиза срочна фурӯшӣ 2 сотиқ замин 5 дар хона пеши гвардияи миллӣ бача қарор дора хоб 2 сотиқа 570,000 сомон чӣ хеле ки мебинед ремонтҳошам кардагӣ ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ ҳолати беҳтарин об свет мактаб масҷид бозор садиқ роҳи калон шароитҳои хуби зиндагӣ хулоса дӯстон 570,000 бо арзон мешавад. рақамҳои 25 ва 95 да занг бизанед бошед азиз.
دوستان میگذاریم به هشتمین خانه نزدی حولگی فروشی. خانه نزدی حولگی است که در ناحیه فردوسی در گلبوته 2 اتاژ 4 خانگاه 6 سوتیق زمین. دوستان عزیز 6 سوتیق زمین 2 اتاژ 4 در خانه 630,000 سومن ارزش. فروشی سروشنا رایون فردوسی یعنی که در گلبوته کوچه محمود. این رقم‌های 80 82 برای گرفتن تماس گذاشتگی دوستان. حوالی بروچتکا چولیوبی انگور 2 اتاژ 4 خانه درختای مدینده حوالی آب سوید. دوستان عزیز خلاصه که جای آبی شرایط‌های بهترین 630,000 انشالله با ارزان میشوه. مرامت کدو میتونه روزی مای زنگ زد پرسان شین. به خاطر خانه های دوشنبه لایک شو بچو. کدو میتونه ما را میشنوین نوار در لایک بونین 500 قدم بگیریم. فقط میگذاریم به نهمین خانه فروشی. دوستان عزیز باز خانه فروشی نزدی حولگی است که 2 اتاژه های در عموم 6 در خانه داره و 3 سوتیق زمین داره در شهر دوشنبه در ناحیه شاه منصور. یعنی که دوستان عزیز آبشی 6 کمناتا 200 متر کвадрати میگه. دوستان عزیز فروشی سروشنا رایون شاه منصور تخ پاسپورت ریموند کدگی تیار. آبشی 6 در خانه 2 اتاژ 3 سوتیق ریموند های درجه عالی شرایط های بهترین زندگی. یعنی که با طلبات زندگی جوابگو همه طرفه 698,000 با ارزان میشه. زنگ بزنیم بچه عزیز. دوستان میگذاریم به دهمین خانه نزدی حولگی فروشی. بهترین وریانت بهترین خانه در بهترین جای قرار دارد. دوستان گرامی ارزش 780,000 سومن 3 در خانه 2 سوتیق زمین ناحیه فردوسی 1 اتاژ ریمونت‌های پروست درجه عالی جای آبی. دوستان گرامی یعنی که وریانتی بهترین برای خرید کردن. رقم‌های 60 میتونن که معلوماتی پرش از زنگ بزنن بگیرین. دوستان آدرس گلبوته پیش مغازینی دسترس ریمون نو تخ پاسپورت داره количество комната 3 комната سوتیق زمین 2 تا ناحیه فردوسی شهر دوشنبه. معلومات‌های باقی مانده را رقم‌های 60 زنگ زد. دوستان خطا نگیرین. نواره که ما تمام شد چیزی بود همش ماندیم. انا بود دالشی تذکیری را بینیم روانکنی خانه ها را آمدن نوار کردن ما هم بهترین وریانت برای فروش. دوستان در واتساپ روی کنین یا که آمده خانه هاتون نوار میکنیم زنده و سربلند